бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурияи Тоҷикистон ва Наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи Шаҳринав бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ 11 иншооти таъйиноташон гуногун дар 9 ҷамоату деҳот кушода шуда ба истифода дода шуд. дар деҳаи деҳқонободи ҷамоати деҳоти Сабо як бунгоҳи тиббӣ муҷаҳҳаз бо асбобу лавозимотҳои тиббӣ аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия мавриди истифода қарор гирифт. ба хотири ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш як майдончаи варзишӣ аз ҷониби соҳибкор Ҷаҳонгир Холназаров дар ҷамоати деҳоти Истиқлол мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт ки дар он имкони гузарондани бозиҳои футболи хурд, баскетбол, волейбол ва ғайра мавҷуд мебошад. намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ зимни ба истифода додани ин майдонча қайд намуданд ки мақсади сохта ба истифода додани чунин майдончаҳои варзишӣ дар минтақа ин мустаҳкам намудани дӯстӣ байни варзишгарон, тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватанпарастӣ, ватандӯстӣ, садоқат ба ватан, баланд бардоштани маҳорати касбии варзишгарон ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мебошад. дар ҷамоати деҳоти Чост бошад як маркази хизматрасонии дуошёна иборат аз дуконҳои гӯшт, масолиҳи сохтмонӣ, дорухона, фурӯши пойафзол, атриёт, сехи дӯзандагӣ, маркази омӯзиши фанҳои дақиқ аз ҷониби соҳибкори ватандӯсту ободкор Даврон Ҳамзаев ба истифода дода шуд. зимни бозид намояндагони мақомоти маҳал зикр карданд ки амалӣ гардани чунин тадбирҳои созандаю ободкорона аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми шарафманд, хусусан соҳибкорони ватандӯсти минтақа ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷиҳати самгузорӣ дар ободии маҳал ва муҳайё намудани шароити созгор баҳри ҳамватанон дастгирӣ менамоянд. дар кушодашавии иншооти таъйиноташон гуногун аз ҷумла маркази касбомӯзӣ, чойхона, сартарошхона ва дорухона дар ҷамоати деҳоту шаҳраки ба номи Акрам Ҳасанов ва Мирзо Турсунзодаи ноҳияи Шаҳринав намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ иштирок намуда қайд карданд ки тибқи амри президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ дар ноҳияи Шаҳринав низ нақша чорабиниҳо таҳия гардида барои амалӣ намудани онҳо тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. дар ноҳия сохтмони 220 иншоот аз ҷумла бунёди муассисаҳои таълимию тиббӣ ва фарҳангию варзишӣ, марказҳои савдо, хонаҳои истиқоматӣ ва хиёбонҳои фароғатӣ ба истифода дода мешаванд. сокинони ноҳияи Шаҳринав нақша доранд ки ҷашнҳои миллии мамлакатро бо омодагии ҳаматарафа ва дастовардҳои арзанда истиқбол гиранд.